Ассалому алейкум ҳамтони азиз, давоми ҳамин видео. Ман сиёдонаро нӯшидам 2 соат пас. Баъд лекин мази сиёдонаи меда чаколи хона бурам видеото мегам. Дар биним аз дарун бад молидам, бо равғани сиёдона дар тамоми вуҷудам чӣ кардам, самомассаж мекардам, хай кардам. Баъд об чиққа обо менӯшем. Лекин вақте ки ҳамин инсоне ки хабар дод ки мисол грипп, оба чиққа менӯшем ки вуҷуди одам бе об намонад. Балки дар ҳолати қиронаги аз об ҳама чиз зинда гардонидагӣ дар ҳолати қиронаги. Ҳамин корро мекунем. Баъд ин ки таслими режим гуфт ки чиё ки ёмбо мекунед дар болои каравот диван дам мегирен, барое ки организм одам монда ки шид, баъд иммунитет чӣ метиҳад, хабар метиҳад. Ман ки бисёр ки ми охир вақто кор мекунам, дар ҷустуҷӯ корм дар хона ки корхона мерам, поликлиника мерам, кор мекунам, больница мерам, кор мекунам. Чӣ мегӯям, поликлиникаи давлати шахсӣ ва ҳамҷо мехӯни ки чиққа бигем ҷисмам вай шуда ки чӣ мегӯям, ҷисмам охир ҳақиқиша талаб мекунад. Баъд ҳамин хел шудам, алҳамдулилла ки рамазон раҳмати худованде. Касе ки рӯза гирифтагӣ неста ку рӯза гирен ку роҳат мекунем. Ман ина хела мегӯям ки рӯза бе рамазонам ку ман рӯза мегирам дар шоҳ ҳамин душанбе панҷшанбе ҳеҷ вақт ман чӣ намекунам, чӣ мегӯям, пропуска намекунам, дуюм мегирам. Лекин моҳи шарифи рамазон ин моҳи бузург аст. Касе ки намегирад ку қарз аст дар гардани мо. Ҳам фарз аст, агар ки бо нагирифтем қарз мешавад то қиёмат. Бале. Дар назди Аллоҳ таоло ибодатҳои мо рафта чӣ мекунанд? Шикоят мекунанд. Намоз, рӯза, Қуръон ки маро мега намоз ки мара нахон, рӯза мега мара нагир, Қуръон мега мара дар хонааш мон тиловат накард. Ино шоҳидӣ метиҳанд. Вақте ки мо кардем, дар назди Аллоҳ таоло шоҳидӣ метиҳанд ки мо кардем амуман. Мо намоза хондем, ин наҷот ёфтан аз осои ҷаҳаннам меша, аз фаҳш фоҳишӣ наҷот ёфтан ҳамаи фаҳш фоҳишаи ин ҳаёти дунё меша намоз. А рӯза инчунин дар рӯзи қиёмат моро сабаби наҷот мешавад иншоаллоҳ. Ва тиловати Қуръон иншоаллоҳ. Дар моҳи шарифи Рамазон моҳи нузули Қуръон аст. Касе ки хонда метавонад бисёр тиловат кунем, бисёр гӯш кунем. Мисол вақте ки кор касе меравад, хонда наметавонад, тиловата гӯш кунем. Мисол наушникро намонем, Қуръон гӯш кунем. Моҳи нузули Қуръон аст. Хоб дар хонарам бо ҳам чизое ки мисол ки дору тайёр кардам ба шумо нишон медиҳам. Барои худам дору тайёр кунед. Ҳамун масхарен аз чиаш фирмаи Humania ба фикрам буда чӣ менависм дар чи Humania хеле номдорам фирмае ки ҳамин чизро истеҳсол мекунад сиёдонаро. Маск шав, равған шав, мегӯям собун, шампун шав, балзам, капсулашам ҳастанд. Бале, мо пайрави Қуръон ва суннату саҳобагон бошем ку нехел мисли ман ки таҷрибаам гузарондам дар муддати 12 соат. Ин осон неста. Грипп медонем, инкубатсионный периодиш вае аз 5 то 7 рӯза гриппа. Аммо дар 12 соат бо раҳмати Аллоҳ таоло барқарор шудам, ҷобаҷо шудам. Хоб, зинда саломат бошен. Лайк монда, подписаться, фаромӯш накунед.